дар изҳороти ахири ширкати Telia гуфта мешавад, ки оҷонсии зидди инҳисории Тоҷикистон 3 моҳ боз инҷониб додуситати Тиселро бо созмони рушди иқтисодии Бунёди Оқохон тасдиқ намекунад. Дар чунин шароит мудирияти ширкат чӣ гуна кор мекунад? В такой ситуации, если смотреть, да, про сделку, акционеры, существующие акционеры, да, если агар ба вазъият назари куллӣ андозем, мебинем ки саҳмон ки яке 40% ва дигари 60% саҳмияҳоро дар даст дошт, тасмим гирифтанд ки кулли саҳмияҳо дар дасти як ҷониб бошад. созишнома 7 сентябр баста шуд ба шарте ки ин додуситат аз сӯи Оҷонсии зидди инҳисории Тоҷикистон тасдиқ мешуд. рӯзи 14 октябр онҳо ҳамаи ҳуҷҷатҳоро ба Оҷонсии зидди инҳисорӣ супориданд. ҳоло мо дар як вазъияте ҳастем, ки як нафар гӯё фурӯхт ва дигари ҳанӯз нахаридааст. ин давра барои менеҷмент хеле сахт сепарӣ мешавад, чунки ҳеҷ кас мунтазир набуд, ки дар иҷрои ин додугирифт чунин таъхир сурат мегирад. аз ин рӯ чунин нома навишта шуд. мо то ин додугирифт ҳам аз соли 2015 мунтазир будем, ки Telia аз Тоҷикистон меравад ва саҳмияҳояшро мефурӯшад. билохира саҳмдори мо Созмони рушди иқтисодии Оқохон гуфт боқимонда саҳмияҳоро мехарад. мо албатта ба муштариён хадамоти худро пешкаш мекунем. ҳама барномаҳоямон фаъол аст, аммо ин номуайянӣ рушди ширкатро душвор мекунад ва ин гуна ҳолат набояд ҷой дошта бошад. Затрудняет развитие, да? Такая неопределенность, она в подвешенном состоянии не должна быть. ҷаноби Йоҳан Денелайн дар изҳороти хеш дар мавриди як қарзи Тоҷик Телеком дар назди Тисел гуфт: метавонед бигӯед, ки сарчашмаи ин қарз кадом аст ва маблағаш чанд аст? Нет, сумму не озвучивают пока, хорошо, потому что там... Но сумма значительная. маблағашро гуфтан наметавонам, аммо ин маблағ хеле ҳангуфт аст. ин қарз бар зами ҳамаи номуайяниҳо боз таъсири хешро мегузорад. ин қарз аз ҳисоби зангҳои байналмилалӣ ба мо ворид мешуда ба вуҷуд омадааст. ин маблағ ба мо ворид намешуд ва ҳоло ҳам намешавад. мо ҳамчун ширкат дар назди коршарикони хеш кумитаи андоз уҳдадорӣ дорем. вақте ин маблағи қобили мулоҳиза ворид намешавад, ин имконияти моро дар пардохти ҳаққи кори коршариконамон маҳдуд мекунад. вақте мо пули онҳоро дода наметавонем ва ё дер пардохт мекунем, онҳо чандон ҳавасманди ҳамкорӣ бо мо нахоҳанд буд ва ин албатта барои рушди ширкат монеа эҷод мекунад. қарзро бояд баргардонд. иқтисодиёт замоне кор мекунад, ки пул дар гардиш аст. вақте дар як ҷое пул дар мемонад, хоҳ ин давлат бошад, хоҳ ширкат, ҳама чиз хомӯш мешавад. мо ку пул нашр намекунем, мо аз муштариёнамон ва ё аз коршариконамон мегирем ва ба дигарон медиҳем. ин мушкилро низ бояд ҳал кард, чунки маблағ хеле калон аст. Тогда мы платим другим, да? Вот эту ситуацию тоже надо решить. Сумма значительная. кумитаи андоз мегӯяд бо ширкати Тисел ҳоло вориди як баҳси додгоҳӣ шуданд. метавонед бигӯед, ки ҳоло ин баҳс дар додгоҳ дар кадом марҳала қарор дорад? Суд пишет решение. Суд пишет решение, то есть мы все... ҳоло додгоҳ ҳукми хешро менависад. мо мантиқи ин ҳамаро намефаҳмем. намедонем дар ин бозор чӣ гуна кор кунем. моро ба он муттаҳам мекунанд, ки мо гӯё андозҳоро пинҳон мекунем. аммо мо ягон даромадро дар ҷое пинҳон накардаем. мо бисьёр шаффоф кор мекунем. ҳоло кумитаи андоз ба мо ва муштариёни мисли шумо мегӯяд, ки ҳақ надоред, ки бо пардохти абонентӣ ба якдигар занг занед ва гуфтугӯ кунед. ҳарчанд розигии Оҷонсии зидди инҳисорӣ вуҷуд дорад, аммо кумитаи андоз мегӯяд не ва ҳамаи дақиқаҳои гуфтугӯро дар доираи барномаи пардохти абонентӣ тарзе хоҳад ҳисоб мекунад. ба гуфтаи ин кумита, ширкат ҳақ надорад зиён бубинад. ширкат ҳақ надорад аз соли гузашта камтар андоз супорад. бинобар хулосаи ман, дар кумитаи андоз беҳтарин соҳибкорон кор мекунанд ва онҳо бояд биншинанду пул кор кунанд, то ки ҳама ризо бошад. ман ҳамчун роҳбар аз афташ ин ҳамаро намефаҳмам ва ҳамаи роҳбарони ҳамаи ширкатҳои дигари мобилӣ ҳам дар ин кишвар гӯё соҳибкорони баде ҳастанду маълумот надоранд ва намедонанд чӣ тур андоз супоранд. ин ширкати Вавилон аст, ки соли 2014 натавонист, Билайн натавонист, Мегафон натавонист, Тисел наметавонад. хулоса мо ҳама шогирдони баде ҳастем. Билайн, который не умеет, Мегафон, который не умеет, Тисел, который не умеет. Мы все плохие ученики. Ташаккур барои суҳбат. Не за что.